дарсҳои мактаб беҳад нағз мехондем. Вақте ки агар ки мо фурсат намеёфтем ки ҳамон баъзе ҳалли масъала намебаромад, математика ба мисол, ман шабҳо ба хонаи ҳамин омӯзгор мерафтам. баъзан вақтҳо рӯзҳои оддӣ хам ки буд, рӯзҳои якшанбе, ҳамон рӯзҳо ба ман сари кӯҳам мерафтам ва лалмкорӣ доштан, баҳор ба овул мебаромадам, мужг рафтагӣ, зойчон рафтагӣ, ҳаме ҷо мерафтам аз паси муаллимо. Дастам ами дафтар, агар ки намебаромад, амин ҳалли масъала ҳал мекардам ки намебаромад, ман гирифта мерафтам. Ман шарм намекардам ки вай одамо ба мумкин маъқул аст, маъқул нест. Неки ман ки талош мекардам илм ба, ҳамин чи омӯзгорам бисёр дастгирӣ мекарданд. Тамоми омӯзгоро беҳад давре таърихи мактабхонаи ман беҳад мо ба ёрдам кардагӣ ҳастанд. Одинёв Мирзо Юсуф, Раҷабов Абдуҳамид, Боқиёв, Муҳтарам Боқиёв, Файзулло, ҳаме амино беҳад мо ба дастгирӣ кардагӣ ҳастанд, беҳад дастгирӣ кардагӣ ҳастанд. ҳаме ино Давлату Маҳасид, ино беҳад хизмат карданд. Қурбонов Нарзулло, ҳаме амино мо ба хизмат карданд. ҳамино дар ҳамон давраи ҷавонии мо як нақши асосӣ бозидагӣ ҳастанд барои пешравии ҳаёти мо. Дар ҳамин диёре ки ману шумо зиндагӣ дорем, бачагии ман аҷоиб гузаштагӣ аст. намедонам, мумкин ки бачагии ҳамин кӯдаки дар ҳамин қишлоқ як 50% ба мумкин монанд бошад. мо кӯдаки мо фақат овулба будем, сари кӯҳ будем, вақти холӣ ман надоштам, як минутам вақти холӣ надоштам. Чиба ки ман ҳам бояд ки хуҷагия медидем, ҳам бояд ки мехондем. мо ҳам аз паси молдорӣ мекардем, баз замин доштем, табак буд вай соло, беҳад меҳнаташ бисёр буд, картошка буд, меҳнаташ беҳад бисёр буд. Ҳамин чизҳо мо тарбия кард. Меҳнат берун аз мактаб вақти мо холӣ набуд.